қисми 26-уми романи Фирдавсӣ мусоҳиба дар корвонсаро. Фирдавсӣ ба устои дуредгар барои мусофирнавозиву меҳмондориаш изҳори миннатдорӣ намуда, аз меҳмонхонаи ӯ ба корвонсарои воқеъ дар канори ҷанубии шаҳр кӯчид. Бо Абудуллафу Бобак ҳар се дар як ҳуҷра ҷойгир шуданд. Бегоҳӣ Маншурӣ бо як нафар марди миёнсоли ришдароз омаданд. Он мард бо таъзим дасти Фирдавсиро бусида худро муаррифӣ кард. Лабибии адибӣ ҳастам, мухлиси устоди муаззам. Вай дӯсти наздики Маншурӣ буд. Аз вай хабари ба Ғазнӣ омадани Фирдавсиро шунида ба зиёраташ омада буд. Ҳар се шоир ва Абудуллаф нишаста ҳанӯз сари пурсупозро боз накарда буданд ки усто Салоҳиддин табақи калони дастархонпеш дар даст ворид шуда салом дод. Барои чӣ бошад ки дар қабати салааш як шамъи дарозро халонда омада буд. Дастархонро кушод, рӯи табақи сафолини сабзгунаро қуббаи баланди палав пӯшонида буд. Устод ба ин зудӣ кулбаи фақирро тарк карданд. Иззаташонро он тавр ки мебояд ба ҷо оварда натавонистем, маъзур медоранд ва ду даст бар сина бо ғояти хоксорӣ мегуфт: усто. Марди солхӯрдаи хушсимо ва нуронӣ буд. ӯ ба Кобул барои дидани духтару домодаш ва набераҳояш рафта, дар бозгашт бо Фирдавсӣ ҳамроҳӣ намуда буд. Не, гуфт Фирдавсӣ, ҳеҷ ваҷҳи узр хостан нест, устои азиз. Баръакс, меҳмоннавозӣ ва иззату икроме ки мо дар хонаи шумо дидем, бар мо миннат медиҳад. Марҳамат, биншинед. Шам диққати Маншуриро ҷалб кард. Ин чист, бародар? Ба қабати дасторатон шам халонда гаштед? Пурсид ӯ. Барои устод шамъи кофурӣ. Салоҳиддин шамъро аз қабати салааш гирифта ба тоқча гузошт. Гуфтам, мабудо дар ҳуҷра шамъи хуб набошад. Шамъи кофурӣ нағз дия, рӯшноияш бештар. Бобак бо обдастаю дастшӯя ҳозир шуда ба дасти ҳозирон об рехт. Дар хонаи усто магар ба палав чӣ доруворе андохта буданд ки бӯи хуши иштиҳоангез медод. Ҳамаашон гирди дастархон ҳалқа зада ба хӯрдан машғул шуданд. Баъд аз сарфи таом, Салоҳиддин ҳозиронро монанди касе ки гуноҳе карда бошаду узр мехоҳад, бо тавозӯ хайрубод гуфта, табақи холиро гирифта рафт. Шаб даромад. Шоирон дар рӯшноии тобони шамъи кофурӣ то нисфи шаб нишаста аз ҳар дар суҳбат карданд. мусоҳиба чанде дар атрофи номи Маликушшуаро Унсурӣ ва мулоқоти Фирдавсӣ бо ӯ чарх зад. Маншурӣ Маликушшуароро устоди бузург ва тарбиятгари шоирон номида таъриф мекард ва мегуфт ки услуби гӯяндагии ӯ сармашқи суханварони кунунӣ ва оянда аст. дӯстам Маншурӣ шефтаи ашъори унсурист, бо лаҳни истеҳзо гуфт Лабибӣ. ҳар кас ки сухан мешиносад, шефтаи сухани эшон нашуда наметавонад, ҷавоб гардонд Маншурӣ. инкор намекунам, эшон устоди бузурги сухан ҳастанд, лекин ту мадҳи шеърашонро ва худашонро аз ҳад мегузаронӣ, Абусаъд. ашъори Маликушшуаро дар ғояти сафо ва покизагист. аз ҳар гуна таъқиди маъонӣ ва алфоз
мубарро ва ҳамчун обгина шаффоф аст. сухани эшонро беҳтарин намунаи адаби забони дарӣ метавон гуфт. ташбеҳоташон балеғ ва шево. оё мумкин аст илтимос кунем ки шеъре аз эшон бихонед, агар ба ёд доред? ба маншурӣ муроҷиат кард Абудуллаф. албатта ба ёд дорам. чӣ бихонам? хуб, инак як қитъа дар ташбеҳи зулф ва рӯй гуфтаанд. ва маншурӣ ба хондан сар кард. чӣ чиз аст рухсораву зулфи дилбар, гули мушкбӯю шаби рӯзпарвар, гул андар шуда зери навруста сумбул, шаб андар шуда зери хуршеди анвар, накӯтар зи равшан шаби тори зулфаш, агарчанд равшан зи тира накӯктар. хонанда пеш аз ҳама худаш ба ваҷд омада ба Лабибӣ назари фотеҳона кард. ту ин гуна шеър гуфта метавонӣ? наметавонӣ, агарчи эътироф мекунам шоири забардаст ҳастӣ. ман ҳам наметавонам. ҳама ба Фирдавсӣ нигоҳ карданд ки ӯ чӣ мегӯяд. хуб аст, алҳақ ташбеҳоташ латиф ва шевост, гуфт Фирдавсӣ. маншурӣ аз ин сухани устод шод шуда порчаи дигареро аз унсурӣ ба ёд овард. як дафъа дар ҷашни сада дар боргоҳи султон дарахти рӯшноӣ сохта буданд. маликушшуаро онро диданду бадоҳатан гуфтанд: гаҳе сарви баланд асту гаҳе нор, ақиқин гумбади зариннигор аст. агар на кони беҷода аст гӯй, чаро боду ҳаво беҷодабор аст. ҳозирон аз ин мисраҳо низ хушашон омад. аз табассуми Фирдавсӣ маълум буд ки ӯ низ рубоиро писандид. эшон ба замин чунин қудрати суханварӣ, шахси наҷиб, инсони комиле ҳастанд. унсуриро боз таъриф кард маншурӣ. дар забардастии унсурӣ ва баландии сухани ӯ шак нест. вале ту, Абусаъд, дар сирати ӯ хато мекунӣ, ба дӯсташ эрод расонд Лабибӣ. медонам дар ин боб фикри ту дигар аст, гуфт маншурӣ, вале ман унсуриро ҳамон тавр мешиносам, ки гуфтам. баҳс ба Абудуллаф шавқангез намуд. вай аз Лабибӣ пурсид: пас фикри шумо дар бораи шахсияти Маликушшуаро чӣ гуна аст? маъзарат мехоҳам устод, ба Фирдавсӣ рӯ оварда Лабибӣ гуфт: банда намехоҳам аз Маликушшуаро бадгӯӣ кунам. одати ғайбат кардан надорам. вале чаро мо бахилро бахил ва ҳасудро ҳасуд нагӯем? гоҳо дидаем ки шоире дар маҷлиси султон шеъри хубе мехонад. султон ба унсурӣ менигарад ки яъне бигӯ дар бораи шеъраш фикри ту чист? Маликушшуаро аввал ба шакари таърифашон коми шоирро андак ширин мекунанду сипас ба шакар як қатра заҳр мечаконанд. чунончи боре эшон дар бораи як қасидаи ҳақиқатан устодонаи Абусироқа чунин суханронӣ карданд: баҳ баҳ мавлоно, чӣ мадеҳи ғаррое! гуфтанд. банда дер боз як чунин абьёти дилчаспро нахонда ва нашунида будам. аҳсанат, аҳсанат. мавлоно агарчи аз рӯдакӣ ахзи маъонӣ карданашон эҳсос мешавад, вале охир устодони бузургро пайравӣ кардан ҳунар аст, на айб. мавлоно аз ин ҳунар ба таври кофию вофӣ бархурдоранд. ба ҳамин тарз эшон қасидаро ба тақлид ва дуздии маъонӣ нисбат доданд. зоҳиран
таъриф карданд ва аслан бар хок заданд, ҳолон ки қасида тақлидӣ набуд. ман шунидам, тақлид будааст. маликушшуаро бесабаб эрод намегирифтанд. сухани гӯяндаро қатъ кард маншурӣ. не, тақлиде ки унсурӣ гуфтаанд набуд, фақат як дараҷа пайравӣ ба сабки рӯдакӣ буд ва ин равост, ҷавоб гардон Лабибӣ ва ба суханаш идома дод. ман намегӯям ки маликушшуаро ҳасуданд, вале аз гуфторашон бӯи ҳасад меомад, мисли ин ки шоири забардастро рақиби худ медониста бошад. бори дигар дидам ки ҳамчунин дар маҷлиси султон ба қасида дигар як суханвари устод чунин қимат доданд. бешак ҷои ин қасида дар радифи шоҳкорҳост. ва баъд ду байти онро хонда гуфтанд: ин маънӣ миёни банда ва мавлоно муштарак афтодааст ки дар фалон манзумаи банда низ ҳаст. пас он гӯё хостанд таъсири заҳрро камтар кунанд ки афзуд. гоҳо дар ашъори шуаро иштироки маъонӣ иттифоқ меафтад ва ин албатта аз таворуди афкору таҳаюл аст. ҳамчун хобгузоре ки дар таъбири хоби подшоҳ нагуфтааст: хешу ақрабои ту пеш аз ту мемиранд, балки гуфтааст: ту аз онҳо умри бештар хоҳӣ дид. маликушшуаро ба ҷои ин ки гӯянд ту маъниро аз ман дуздидаӣ, ин нуқтаро нармтар, хушояндтар ифода карданд. он шоир дар ҳақиқат маъниро аз унсурӣ дуздида буд? пурсид Фирдавсӣ. намедонам устод, шояд монандие бошад, ҷавоб дод Лабибӣ. вале мақсуди унсурӣ аз хурдагирӣ кардан ба он як байт аз байни 30 ё 40 байт қасидаи шоирро беқадр кардан буд. ва эшон ба ин мақсуди хеш ноил ҳам шуданд. баъдан ҳасудон ва бадхоҳони шоир кӯшиданд ки номи ӯро ба маънидуздӣ бароранд. чун ашъори шоиронро ба султон гузаронидан фақат ба тавассути маликушшуаро мумкин аст, шоир агар аз наздикон ва мутамалликони унсурӣ набошад ё эҳтимоли аз султон силаи калон гирифтанаш бошад, эшон мекӯшанд ки шеъраш манзури назари ҳумоюнӣ нашавад. баҳона меоваранд, айб меҷӯянд. дар ибтидо банда ҳам ба чунин рафтори эшон бархӯрда будам. қасидае дар мадҳи султон гуфта будам. пеши маликушшуаро бурдам. хоҳиш кардам ки ба султон арза кунанд. хонданд ва бо табассуми малеҳу лаҳни ширин гуфтанд: маътаассуф, шоистаи самъи муборак наменамояд. аълоҳазрат дар ин маънӣ бисёр ашъори беҳтар аз ин хонда ва шунидаанд. қасидаи ман албатта рӯдакивор ё унсуривор набуд, вале аз як тоифа қасидаҳое ки манзури назари султон ва сазовори силаву ато мешуданд бадтар ҳам набуд. баъдан ман онро ба номи Амир Юсиф, додари султон гузаронидам. ба халофи интизор дар маҷлиси амир ки чанде аз шуаро ва фузало ва аз он ҷумла устод Фаррухӣ низ дар он маҷлис ҳузур доштанд, қасида хеле таърифу тавсиф ёфт ва лоиқи сила гардид. як ҷумъа бо унсурӣ дар ҷомеъ бархӯрда гуфтам: шояд шунида бошед, он қасида ки писанди хотири шумо наяфтод, дар маҷлиси Амир Юсиф тақдир ва таҳсин ёфт. ришханде карданду гуфтанд: шеърфаҳмии амири ҷавон мутобиқи сину соли ӯст.
рост бигӯ лабибӣ, ту инак ба ҷиҳати ҳамин як эрод ки маликушшуаро ба қасидаи ту гирифтаанд эшонро бад дидаӣ? эътироз кард Маншурӣ. На фақат ба ин ҷиҳат, балки пештар ҳам ман нохайрхоҳӣ ва бадрафтории эшонро нисбат ба шоироне ки ба эшон тамаллуқ намегӯянд медидам ва ҳайрон мешудам, гуфт Лабибӣ. Фирдавсӣ ба дилаш гузашт ки магар унсурӣ аз шоҳнома ҳам айбҷӯӣ мекарда бошад. мехост ин суолро ба Лабибӣ диҳад, лекин лозим надонист ва худдорӣ кард. Абудуллаф мисли ин ки ба фикри устодаш пай бурда бошад, аз Лабибӣ пурсид: ба гумони шумо оё маликушшуаро ба шоҳнома нуқтагирӣ мекарда бошанд? ошкоро на, ҷавоб дод Лабибӣ. шоҳнома ба қиёси достони Рустаму Суҳроб ки қироаташро банда ҳам дар маҷлиси маликушшуаро шунида будам, аз ҳар гуна нуқтагириву эродбарист. офтобро бо доман пӯшонида намешавад. инро маликушшуаро ҳам медонанд. вале бо вуҷуди ин банда аминам ки эшон кӯшиш хоҳанд кард арзиши онро назди султон аз будаш камтар намоянанд. Фирдавсӣ пинак мерафт. аён буд ки аз баҳси дарози меҳмононаш хаста шуда ва балки ба танг омадааст. нисфи шабӣ онҳо ба вай хоби роҳат талабиданду рафтанд.